яке аз нуқтаҳои воридшаванда ба маркази кӯҳҳои Фон ин тавассути дараи Киштуд мебошад. деҳаи Ғаза дар дараи Киштуд дар минтақаи кӯҳҳои Фон дар иҳотаи кӯҳҳои Ҳамид ва Обшор воқеъ аст. дар деҳаи Ғаза наздики 200 аҳолӣ зиндагонӣ мекунанд. тоҷикистон худ як кишвари сайёҳӣ мебошад, чунки 93%-аш кӯҳсор аст, дорои дараҳои зебо, кӯлҳои зебо аст ва имконият медиҳад ки бисёр сайёҳони хориҷию ватаниро ба ин минтақаҳо ҷалб кунад. яке аз минтақаҳое ки хеле дар байни сайёҳони хориҷию дохилӣ хеле машҳур аст, ин минтақаи кӯҳи Фон мебошад. дар кӯҳҳои Фон 30 кӯл ҳастанд ки калонтарин онҳо Искандаркӯл мебошад ва дорои қуллаҳои баланд. қуллаи баландтарини он Чимтарға 4975 метр ва бисёр сайёҳон ба инҷо ба ин минтақаи кӯҳҳои Фон барои гузарондани сайёҳати кӯҳнавардӣ, сайёҳати экотуризм ва дигар намудҳои сайёҳӣ ки ҳозир сол ба сол дар ин минтақа рушд карда истодааст ба инҷо мебоянд ва бисёр хатсарҳои гуногун ки таҳия шудагӣ аст, ширкатҳои сайёҳии ватанӣ аз онҳо васеъ истифода мебаранд ва дар ярмаркаҳои сайёҳӣ ва дар дигар намоишгоҳҳое ки бахшида ба рушди сайёҳӣ аст, дар он ҷо ин минтақаҳоро таблиғот мекунанд ки то ки сайёҳони хориҷӣ бисёртар биёянд. яъне минтақаи кӯҳҳои Фон агар гирем хел аз 4 даромадгоҳи асосӣ иборат аст. яъне яке аз ду даромадгоҳи асосӣ он дар ноҳияи айнӣ воқеъ аст ки бисёр сайёҳон тавассути Искандаркӯл ба кӯҳгардӣ машғул мешаванд. аввал Искандаркӯл мебиёнд, баъд аз он ҷо ба кӯҳнавардӣ машғул мешаванд ва яке аз даромадгоҳ ин кӯли Аловиддин аст. аз кӯли Аловиддин сар мекунад ва ба дар Панҷакен бошад даромадгоҳи асосие ки ба кӯҳҳои Фон аст, ин тавассути дараи Шинг ва кӯлҳои Марғузор, яъне кӯлҳои Ҳафткӯл ва дараи Киштуд ки мо дар ин ҷо ҳозир ҳастем. тавассути ин дара сайёҳон асосан бо мошин аз тавассути Душанбе ё Хуҷанд ё Самарқанд ки ба мо наздик аст ба ин ҷо мебиёяд ва аз ин ҷо сайёҳати кӯҳии худро оғоз мекунанд. дарёи Арчамайдон ки аз назди деҳаи мазкур мегузарад, аз водии Арчамайдон ва Сармат ибтидо мегирад ва ба дарёи Зарафшон ҳамроҳ шуда барои заминҳои ҳосилхези шаҳри Панҷакен истифода бурда мешавад. деҳаи Ғаза аз рӯи ҷойгиршавии ҷуғрофияш дар минтақаи кӯҳҳои Фон имконият медиҳад хатсайрҳои нави сайёҳӣ ба монанди кӯҳгардӣ, сайёҳати экологӣ, аграрӣ ва хизматрасониҳои нави сайёҳӣ ба монанди ташкили велотур, сайругашт бо асп, тайёр намудани хӯрокҳои миллӣ ба сайёҳон ва дигар намуди хизматрасониҳо ба роҳ монда шавад. дар айни замон бо ибтикори соҳибкорони маҳаллӣ дар ин деҳа бунёди инфрасохтори сайёҳӣ идома дорад. Фирӯз Ҳамроев нафарест ки солҳост боз сайёҳонро дар ин мавзеъ ҳамроҳӣ мекунад ва тасмим гирифтааст ки меҳмонхонаи дуошонаро бо тарзи миллӣ сохта ба истифода диҳад. дар ҳамин деҳа оилаи Абдухолиқ Зарипов дар хонаи истиқоматиашон меҳмонхона бунёд карданд ки ҳамасола сайёҳонро қабул менамоянд. ҳар нафаре ки аҳамияти соҳаи сайёҳиро ҳамчун самти афзалиятноки кишвар медонад, албатта ӯ барои пешрафти ин соҳа
корҳои зиёдеро ба анҷом расонида метавонад. муродулло латипов ба парвариши гулмоҳӣ машғул аст. дар 2 соли охир ҳавзҳоро барои парвариши бештари моҳиҳо зиёд намуданд. дар ин ҷо ҳамзамон нерӯгоҳи хурди барқиро бунёд намуда истоданд, то аз ҳисоби ин дарё нерӯи барқро барои меҳмонхонаву ҳамоме ки дар ин мавзеъ сохта мешавад истифода бубаранд. ҳамчунин дар ин табиати зебо хонаҳоро аз чӯб ва хас барои меҳмонон омода мекунанд. хело хуб аст ки дар деҳаи ғазаи шаҳри панҷакен чандин намуди хизматрасонӣ барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ бунёд мешавад. бунёди инфрасохтори сайёҳии кӯҳӣ имконият медиҳад то сайёҳони дохиливу хориҷӣ тавассути дараи Сармат ба Ағбаи Товасанг ва кӯлҳои Марғзор ва тавассути дараи Зурмич ба кӯлҳои Чуқурак, кӯли Калон ва тавассути дараи Арчамайдон, Ағбаи Дугдон ба водии Саратоғ ва Искандаркӯл хатсайрҳои сайёҳии кӯҳӣ ташкил намоянд. мавқеи ҷуғрофии деҳаи ғазӣ боло имконият медиҳад ки ин деҳа ҳамчун як деҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурӣ табдил ёбад ва барои он ки ин деҳа дар марказ дар байни кӯҳҳои Фон ҷойгир шудааст ва аз ин ҷо сайёҳон метавонанд вақти аз оне ки инфраструктури сайёҳӣ дар ин ҷо бунёд шуд, сайёҳон метавонанд аз ин ҷо омада дар ин ҷо лавозимотҳои кӯҳии кӯҳнавардиро гирифта ва ба хатсайрҳои якрӯза, дурӯза, серӯза, чунки аз ин деҳа имконият ҳаст ки аз ин деҳа тавассут ба дараи хушманзараи Хуштарита ки дар он ҷо 3 кӯли зебо маҳфуз аст, кӯли Мурғобӣ, кӯли Наҳанг ва кӯли Соя метавонанд ба он ҷо кӯҳнавардӣ намоянд. мо як хатсайри нав ташкил кардем ба дараи Хуштарита, яъне хатсайри нав имконият медиҳад ки ҳам сайёҳони дохилӣ, ҳам сайёҳони хориҷӣ ба ин деҳа биёянд ва аз ин деҳа 2-3 рӯза ба ин хатсайр кӯҳнавардӣ, яъне боз туризми экотуризмро дар он ҷо гузаронанд. боз тавассути ин деҳа сайёҳони кӯҳнавард имконият доранд ки тавассути дараи Сармат ба кӯлҳои Ҳафткӯл сайёҳат намоянд, тавассути дараи Арчамайдон ба Искандаркӯл сайёҳат намоянд, тавассути дараи Зурмич ба кӯли Чуқурак ва кӯли Калон ва аз он ҷо ба кӯли Аловаддин. яъне ин хатсайрҳое мавҷуд ҳастанд ки ба ҳам пайвастӣ доранд ва сохтани инфраструктури сайёҳӣ имконият медиҳад ки дар ин яке аз ин минтақаҳои кӯҳӣ мо сайёҳони хориҷию ватаниро бисёртар ҷалб кунем ва ин яке аз омилҳои баланд бардоштани иқтисоди миллӣ, аз он ҷумла ҷойи корҳои нав ба сокиноне ки дар ҳамин минтақа зиндагонӣ мекунанд. дар ин манзараи зебои кӯҳӣ садҳо ҷойҳои истироҳатиро метавон бунёд кард. сайёҳати кӯҳнавардӣ бештари сайёҳонро ба Тоҷикистон меорад. ин табиати зебо ҳарчи бештар дорои шароитҳои меҳмонпазироӣ гардад, ҳамон қадар барои ташрифи сайёҳон имкониятро фароҳам меорад. барои сайёҳ дар ҳар мавзеъ мавҷуд будани ҷойи истироҳат, истеъмоли хӯрок хеле муҳим аст. хеле хуб аст ки сокинони ин маҳал аҳамияти ин соҳаро хуб дарк намуданд ва имрӯз ҳар нафаре барои соҳаи сайёҳӣ ва қабули сайёҳон шароит фароҳам оварда истоданд.
ҳаво дар фасли зимистон ҳар лаҳза тағйир ёфтанаш мумкин аст. қисмати аввали рӯз вақте ки мо дар деҳаи ғаза қарор доштем, он ҷо бо вуҷуди сард будан ҳаво офтобӣ буд.